муҳоҷири 40 солаи тоҷик ки замони ҳамагирии COVID-19 дар Русия банд мондааст, кори муносибе надорад. тӯли 3 сол ба ватан назди наздиконаш барнагаштааст. пазмони зану фарзанд, волидайн ва ватан шудааст. ин сарнавишти воқеии қаҳрамони филми мустанади қаландар аст ки соҳибёри толиб, коргардони ҷавони тоҷик дар Русия наворбардорӣ кардааст. шахсияти аслии филми қаландарро ман пеш аз ин мешинохтам, аммо ҳеҷ дар гумони он набудам ки ӯ дар назди дурбини филмбардор худашро ин қадар озод ҳис мекунад. ва мо фақат ӯро санҷидем, хостем донем ки ӯ то кадом андоза омода аст ки зиндагиашро, ҷузъиёти зиндагиашро дар назди дурбини филмбардор нишон диҳад. коргардони мустанад дар оғоз зани муҳоҷирро қаҳрамони филм интихоб карда буд. 2 рӯз ҳам наворбардорӣ карданд, аммо бо дахолати хонавода он зан аз идомаи наворбардорӣ даст кашидааст. қаҳрамони филм Иброҳим ном дорад ва дар як вагоне дар ҷангал зиндагӣ мекунад. ҷузъиёти зиндагии ӯ шурӯъ аз таҳияи ғизо то муошират бо наздикон аз тариқи телефон, хуфтухоб, инчунин тамосҳояш бо зани рус рӯи навор омадааст. кору зиндагии қаҳрамон дар фаслҳои тобистон ва зимистон наворбардорӣ шудааст ва тасмим доранд бо пайдо кардани сармоя инчунин дар баҳор низ аз ӯ навор бигиранд. тими филмсозӣ хеле камшумор аст. тавре гуфтам тобистон мо ҳамроҳи филмсоз Пайрав Шарифӣ зиндагии шахсияти аслиро филмбардорӣ кардем ва зимистон ҳамроҳи Руслан Усмиханов ва дар дастгирии техникӣ аз ҷониби филмсози тоҷик Дилшод Авазов ва филмсози араб Зият Байдун буд. кори дизайнериро дар ин филм Марҷона Азизова анҷом медиҳад. коргардонҳои синамои тоҷик сохтани филм аз рӯзгори муҳоҷирон дар замони пандемияро аввалину охирин намедонанд. Искандар Усмонов, коргардони дигари тоҷик ки замони пандемия тақрибан 1 сол дар Русия банд монда буд ва рӯзгори муҳоҷирон дар ин марҳаларо дар вуҷуди худ эҳсос кардааст, бар ин аст ки коргардонҳои тоҷик бояд ба ин мавзӯъ таваҷҷӯҳи бештар кунанд. бисёр мушкил аст дар Русия филм бардоштан дар бораи муҳоҷирати меҳнатӣ ва шояд продюсероне пайдо нашаванд ки маблағ надиҳанд. зеро ки ҳангоме ки ту оиди муҳоҷирати меҳнатӣ аз синамои Русия мегӯӣ, албатта ту бояд проблемаҳо, масъалаҳои мубраме ки Русия дорад онро кушода диҳӣ ва продюсери рус на он қадар мехоҳад ки проблемаҳо ва масъалаҳои мубрами муҳоҷирати ки дорад, корхонаҳое ки бо масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ вобаста шуданд ва масъул ҳастанд, он проблемаҳошонро кушода додан ва ин қадар ҳам ҷуръатам намекунанд ва намехоҳанд. коргардони мустанади қаландар мегӯяд феълан барои идомаи сабти филм дар ҷустуҷӯи сармоягузор ҳастанд. ба гуфтаи ӯ тими наворбардораш то ҳол ҳатто барои кори анҷомдодаашон ҳаққи заҳмат нагирифтаанд. соҳибёр Толибов бовар дорад ки филми қаландарро то охир наворбардорӣ мекунанд, зеро ба қавли ӯ мавзӯи филм сазовори ширкат дар ҷашнвораҳои байналмилалист.